салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту бо шумо ҳастам. ман Солеҳ Нуралиев. як навраси 16-солаи тоҷик ҳанӯз аз 5 соли қабл ба барномасозӣ шурӯъ кард ва то кунун чандин барномаи ӯ дар Play Market дастрас аст. барномасозӣ шуғли муосир ва сердаромад буда, талабот ба мутахассисони ин соҳа зиёд аст. солҳои охир таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонон ба ин соҳа афзуда марказҳои омӯзишӣ барномасозӣ низ зиёд мегарданд. Иқбол Тимирхоҷаеви 16-сола яке аз дилбастагони ин соҳа аст. феълан хонандаи синфи 10-уми мактаби хусусии Гулчини Маърифат мебошад. иқбол барои системаи Android барнома месозад ва айни ҳол 6 барномаи сохтааш дар Play Market ҷой дорад. аз ҷумла қонуни маъриф, ҷаҳони бо фаросат, нун теже, доно, технознаток ва парчам. ин барномаҳоро беш аз 8000 кас боргирӣ кардааст. яке аз барномаҳое ки аз ҳама зиёд боргирӣ шудааст, ин қонуни маъриф мебошад ки беш аз 5000 муаллим онро истифода мебарад, мегӯяд Иқбол. лоиҳаи дигари Иқбол доно номгузорӣ шуда барои забономӯзӣ пешбинӣ гардидааст. Иқбол ин барномаро дар ҳамоиши байналмилалии Emerge International Tech Conference дар шаҳри Минск муаррифӣ намуда буд. хуб дӯстони азиз, ба фикри шумо сину сол ба интихоб кардани касб ё умуман шурӯъ кардани ягон кор рабти зиёд дорад ё на? ва умуман шумо аз чанд солагиатон кор кардаед? фикру ақидаҳоятонро метавонед дар комментария нависед. ин буд барномаи хабар барои ту. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр.